Дӯстони азизу меҳрубон, салом алайкум. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам, шукронаи Аллоҳ, созем, хубем. Раҳмати калон барои дастгиритон. Мо 9000 нафар обуначӣ шидем ва имрӯз ман мехоҳам, ки тайёр кунам барои ҳамин ҳаррӯза хӯрданмон. Чи солёный мегем мо, чӣ мегем, ма ҳамира шакаровӣ мегӯм. Хай, ҳар кас ҳарчи мега, ҳамин хел тайёр кунем. Якум ма чӣ кор мекунам? Ҳамин хел як видеода дидум, бениҳоят маъқул шид, хостум тайёр кунам ва маззаша бичашам, бибинам. Помидора якум измельчитель да мегзаронем ё ки мясорубка кати, касе чизе кати мегзарона, ма дидум. Мегзаронем, баъдан меҷӯшонем. Вақте ки ҷӯш омад, бодрингоро меандозем, ёша меандозем, пиёзоро меандозем, амхали ҳамаша меандозем, ба навбат тайёр мекунем. Дӯстони азиз, то охири влог бо мо бошед. Ҳатман ки ба шумо маъқул мешаву мехезед, шумоам тайёр мекунед. Ма иҷода банкаи бисёр намекунам, дӯстони азиз, зверобой ам кардам, ҳамин ягон чи тайёр кардем, хӯрдемша. Ирам ҳамон хел барои зимистона намемонем, ба ӯ сабабе ки ҷои бисёр надорем, ки банки бисёр кунем. Барои ҳамон кам таракӣ мекунаму дар холодильник мемонем, кам кам гирифта хати хӯрокҳо истеъмол кардан мегирем. Инами хел. Хай, дӯстони азиз, дӯстони азизу меҳрубон, помидорша қати перец гузарондум. Чӣ мекунам? Я ҷӯш меояд, баъдан бодрингоро қити пиёз реза карда медозум. Чеснок орам боша, ҳамин хел путун путун мендозум. Амо чиш буҷӯша, ами я буҷӯша, я сар ҷӯш биёя, я 15 минут меҷӯша, баъдан ёро меандозумша. Пиёза барвақтарак, бо баъдуш бодринга. Занон ва бонувони азизе, ки дар ҷустуҷӯи кор ҳастеду намедонед чӣ кор кунед, аллакай худро дар компанияи Фаберлик санҷидаву муваффақ нашудаед, шуморо ба компанияи Атомӣ ба кор даъват мекунам. Номерҳое, ки дар болои экран дида истодаед, шумо метавонед ба хоҳарҷонмон нависед, дар бораи кор хушрӯтар онҳо ба шумо мефаҳмонанд. Ва агар нахоҳед кор кардану аз маҳсулотҳои фоидаовари ин компания бохабар шавед, метавонед нависед ва аз хоҳарҷонмон пурратар дар бораи ин компания маълумот гиред. Маълумоти бештарро метавонед дар ҳамин номерро нависта гиред ва бар группаи хоҳарҷони мо, ки айни ҳол кора худаш сар кардагиай, муваффақ шуда истодааст, шумо метавонед рафта ҳамроҳуш кор кунеду муваффақ шавед. Касоне ки наметавонанд номерҳоро болои экран гирифта, ман дар якум комментария закрепить мекунам номерои хоҳарҷонмона. Метавонед ҳамон болои номера меҷиқед, рост менависедша ва дар бораи компания маълумоти бештарро метавонед гирифта. Ассалому алайкум, бонувони зебову бисёр ҳам гиромӣ. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошаду ва рӯзгоратон пур аз неъмат. Бонувони азизу меҳрубон, ҳар яке мо аз сифати аълои косметикаи кореягӣ шиносу бохабар шудем ва имрӯз яке аз ширкати Атомӣ косметикаи Корея дари худро барои мо, занҳои хонашин, боз намуд. Бонувони азиз, шуморо ба компанияи Атомӣ, ки худ кору фаъолият карда, соҳиби маошҳои хуб гашта, ба кор даъват мекунам. Дар ширкати мо зиёда аз 4-5 ҳазор занҳои тоҷику узбек аъзо шуда, кору фаъолият доранд, аз он ҷумла мардҳоям. Бонувони азиз, бетараф набошед, қадами аввалинҳо аввалин аст. Компанияи Атомӣ кору фаъолияти худро аз 2009 сол сар кард ва бо маҳсулотҳои бо сифати аълои худ машҳур гашт. Дӯстони азизу меҳрубон, хелеше ҷӯшидеста, янак пиёзшо меандозам. Баланд ҷӯшидеста буд, ҳозир пас кардам, всё равно баланд ҷӯшидеста. То як пилта хунуктар шиданша ам хеле меҷӯша. Ҳозир пиёза меандозам, баъдан бо як 10 минути дига буҷӯша, баъд бодринга меандозам. Дӯстони азизу меҳрубон, инами хел андохтум бодрингора, намак андохтума. Метавонед, ки барвақттар намак андозед, метавонед, ки баъди тайёр шуданаш. Инами хел андохтум, ами рангуш дига шид. Баъдан ина иҷода гашнич қити укроп реза кардам, меандозуму баъд мекушум плитара. Инами хел хайр. Дӯстони азизу меҳрубон, инами хел шидай. Ина рангуш дига шид бодрингора. Анаку гашнича меандозем, якам тарак уксус меандозем, тамом чира мекушем, плитара мекушем. Инам хеле андохтумша мековем. Иам дарава мепаза гашнича, пухтан шуда ми ҷӯшам мепаза. Анаку чӣ меандозумша? Уксус як қошуқчаки майда уксус меандозам, тамом тайёр мешавад. Метавонем да чиё бубардорем? Да банко. Не ки ма банкада намебардорам, ами да мести хунук мешавад, да як косачи калон дорам, авайда мегирам да холодильник мемонам. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, шомтон бахайр. Немҷо мардак дар худуш гӯшт бирён кадестай. Ман некем хуба хира кадесудам ки ман қати мехӯрам. Чӣ хеле гӯштай намедонам. Гӯшти гӯсфанда чӣ хеле гӯшт мехӯрӣ? Не, охо бирёнуш чӣ ном дору намедонам. Бирёнуш? Просто гӯшт бирён. Гӯшт бирён по что? По-таджикски. По-таджикски. Просто дилумам хеле кашид. Дилушам хеле кашидай, намера кадай, най кор омадай. Я охоти дига доштем. Дилушам инда кашидай. Дилушам мера кашидай. Сабрани рафтаги будем ҳардумон. Аус омадем. Гуфтум биёма букунум, гуфт ки не, ма худум мекунам. Гуфтум майла хай, ман хуш мехӯрам. Ҳол намедонам, аку ма гӯшти гӯсфандам хӯрдаам уқа наметавонам, хай мебинем оли чӣ хел мешавад. Дурунш хундора карди. Э дурунш хомай ку, болош қоқагам хеле. Ҳам хеле будаи гӯшт. Ҳам хел хай дӯстони азиз, тайёр шуд, нишон медиҳем. Голубчиро тайёр кардам, нишон надодам, фақат пахлаваро нишон додам. Ира бошу то охирш нишон медиҳем. Ҳа? Хӯрдан надам. Чи лимони кислота дорум? Лимони обычный надорем? Дорум. Алло. Лимони обычный ҳам дорем, озме. Дӯстони азизу меҳрубон, дар болош лимон кард. Гӯшам хушрӯ буромада, яду переправа партофтак. Ман переправа харидагиму, ма қалқотода намедозам. Неки мардак ин ози андохтак, бошон хушрӯ. Ранги аловӣ меояд, а? Инам хелхай. Бӯи шашлик са. Бӯи шашлик. Шашлики домашний. Хай, ягон гуфтанӣ дорӣ, ягон шикоят дорӣ, мардак? Шикоят дорам, о, конечно. Ай кор меом, я овқот нормал намекунӣ. 24 соат. Кор мекунӣ дар хона. Фарбе. Дида дӯстони азиз, ман 24 соат дар хона хоб мерафтам, овқот намекардам. Ай кани овқот дохам? Ина овқот. Гӯштиш камай. Не, просто. Просто. Шутка. Просто дилумам хеле кашид. Чо кадай? Чо ти до меня докопался? Дӯстони азиз, шикоят аз шумо дорем. Чӣ тамошо менед, лайк намемонед? Ҳа? О, хай, касе беременяй, бахшиш. Я не виновата. Ой. Мебурӣ, болош қоқат мебурӣ, сочный. Таги как хундор. Ма хуна хуна нағз мебинам, да? Мисол хуни хеле хуни одам не, хуни мол, да? Камтар. Овқот хундорак боша. Овқот не, ҳами гӯшт хундорак. Бо овқот хундорак боша, дар шӯрбо ҳам хун андохтан нагирӣ. Ой, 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 пинтара би чӣ кор кардӣ? Пинтара хай нестил шуд. 24 соат хоб буду. 24 соат хоб шудам. Инам хеле хадма 24 соат хоб, мардак 24 соат кор. Бо меом хонда бо авқот тайёр кардем. Чӣ бигӯм охе? Овозамон пас меравад ҷиззиза. Уксуси тайёр кардагӣ дорӣ, а? Ҳоло як ду пиёз реза кунам. Давай, та пиёз реза кун, сари тайёр кун. Ина хайр дӯстони азиз, мо пиёз реза мекунем, ба инро мекушем, баъд рӯш нишон метаҳем, намедонем чӣ гап меша. Хуни холӣ нашава агар. Инам хайр. Дӯстони азизу меҳрубон, бо я ёдум набурда нишон бидем, бениҳоят ба мазза. Ма баъде ки бояд пилтомо мекуштум, накуштум, гуфтум пилтомо мекушум, накуштам, фаромӯш кардам. Шумо метавонед букушед ҳамон вақта, бодрингош бо хеле чӣ бигӯм, ҷарсаки хушрӯ места, хеле қарақас мекунад. Ина мехел бениҳоят хушрӯ. Ва ман дида будум, равғанам дохтагӣ буд. Дар охирон я ду қошиқ равған дохтагӣ буд. Ма гуфтум беравған мекунем, инам хеле беравған ба мазза омадагӣ. Ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. Дӯстони азизу меҳрубон, дар болои ё як гашничу я укробӣ мондааст. Мешкоям, қа бӯи хушрӯ дар бинин мезана. Бӯи гӯспанд рафта. Гӯспанд рафта? Куҷои приоритет када? Инамехелхай. Мегири, исто мепартоиша. Фарзи нағз мебине ки. Свежий ш нағз мебинавад, не? Свежий ш менами ранги бузак бори хурда места. Намехелхай дӯстони азиз, аз мекушем. Ҷиз-биз сокуш чиқса. Онам хеле нағз мебинад. Хай, ош омад. Ман некем неми и қоб ҷои холша мехӯрам тамом. И равғандоршо ман намехӯрам. Равған, оҳ, оҳ. Ту ай ҷом медони равғани гӯспанд чӣ мазза дорад. Ман неми як ҷои лаҳмша и қаки Вай, болош и қак дига свежий лимон. Чак чак чак. Чак чак чак. Ҳол бо уксус мезани, а? Хай, по вкусу. О, ина бо свежий укроп мемонем я дудона. Опс. Помидор бодринг бурди? Реза кардӣ? Пиёз меёд? Ана. Красота! И красота, и вкусно, наверное. Озмеч. Наверное. Наверное. Мақти фаризаро чӣ мекунем? Алаф мехӯрем. Рафт. Рафтем, хай. Дӯстони азиз, как в ресторане, да? Кани биё. Дар ресторан чанд сум мешавиш? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳам дурунш хун дошта бош ку. Не, бисёр пазанде. Не, дору ба. Буҷуқ. Не, хеле сочный аю, дурунш хунуш. Бисёртар пазанде. Бисёртар пазонида. Хай кор бу. Куам хеле бучаша. Бучаш куам хеле. Во, сочный шуда. Охи ин овоз рехсай. Я бучаш, да. Оби даҳани. Я бучаш. Ай шашлик. Шашлики қабамаза нест, овоз рехсай. Я бучаш, да. Оби даҳани. Я бучаш. Ай шашлик. Шашлики қабамаза нест. Я бучаш. Ранги хони очаҷон шашлик карда будем ку? Я бучаш. Биё. Эхай нахӯра, тӯшу бихӯра. Элиф типте. Биё элиф чужа. Ҳам қабамаза омада, меги ки дар угол пухтагӣ бошаша. Аҷоиб бод шуда, Хай ба мо иштиҳои таом. Касе хӯрдаиса иштиҳои таом. Советую. Вообще, бо ин хел помидор, бодринг боша, ин хел ай болош ята. Уксус нарехти боли. Ин хел укроп боша. Э, чанд ҳомиладор. Укроп теша. Дӯстони азиз, гӯшт бите? Майл чужа. Ҳатман тайёр кунед. Ҳатман тайёр кунед. Ҳам хел бамаза. Сочный овошами. Қабамаза омада. Овош. Овошу даже нон тар карда хӯрда мешавад, не? Чапати. Албатта я овшам бошад. Даже овшам мечаши. Конечно, ты чё? Эй, ман дар пеши дихараш як аз видеоро тамошо кунӣ, чӣ кам мешавад? Ой, даҳан чӣ рафта. Мара, хай, дӯстони азиз, очень вкусно. Ҳатман тайёр кунед, бихӯред. Хайр, дӯстони азиз.